Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали агентства. Дӯстон, имрӯз 8 майи соли 2026 як квартираи хуб барои шумо видеонавори зинда кардем. Хоҳишманд ҳастам, аз аввал наворро то охир тамошо кунед. Квартира дар центри шаҳри Душанбе аст, дар 46-м. Меҳмонҳо, навомадагиҳо, хоҳишмандам, обуна шавед. Ҳама каса лайкҳоро мезанем, бародарҷоно, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. Агар ки бошад квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳо, замин, молу маҳсулот, техникаҳо, чизе ки ҳаст, дӯстон, дар ҳамин рақамҳои рӯйнавор буда дар WhatsApp муроҷиат кунед. Агентство дар хизмати шумо аст. Инак, мегзарем ба эълони аввалмон, эълони якумон. Як квартираи фурӯшӣ, дӯстон, дар шаҳри Душанбе, дар 46-ум микрорайон, дар рӯпарӯи парки Фирдавсӣ аст, ки дорои се ҳуҷра, 71 метри квадратӣ, дар доми 14 ошонаага, ки квартира, дӯстон, дар ошонаи наҳум қарор дорад, дуто лифт дорад, дуто лифт. Нархаша 680 ҳазор сомонӣ. Ака ҳозираштам мегӯянд, не ки боз муомила дорад, ҳатман муомилаи хуб дорад. Дӯстон, рақамҳои WhatsApp ва ҳам дасти акамон дар ҳамаи 269 51 11 тамоми чиз дорад ҳамаи рақамҳо. Дӯстон, агар ки шумо дар шаҳри Кӯлоб хона, як хонага бошад, агар метавонед, ки битен боз болои маблағ, ё ин ки ягон мошини арзонтарам бошад, битен болои боз маблағ. И хеле роҳҳоам ҳастед, дӯстон, ин вариантҳоро ҳам қабул мекунад. Хулосаи гап, хона охир, дӯстон, дар центрай. Шояд ки саволҳо шавад, чаро ин қадар қимат? Дорои се ҳуҷра, 71 метри квадратӣ, дар центри шаҳри Душанбе. Акамон гап мезана, гӯш кунед. Инҷа подъезди, ҳаминҷа кафело заги, подъездш ин омадаги, подъеза, подъеза ин дома пешай, ин пеши дома. Ай подъезд съёмка кардам, инҷа миёй. Таъмири иҷа, дӯстон, 100% ба охир расидагӣ нест. Олӣ 2 ё 3 сол пас, дӯстон, таъмир ба охир бирасад, анам хел шавад, баъд шумо роҳат мекунед. Сабр, мега, талха, меваи ширин дорад. Ин подъеза, як хона, ду хона, сеюм хона шаймоа. Анаҷа мегардӣ, лифти грузовой, иш легковой, дута лифт, рӯ парӯи лифт меои. Ҳаминҷа коридор, ҳамин коридор хай торика, акма қаметонем. Коридор ана ду ба чор панҷ айда коридорш. Рост меои, дасти рост шинаиҷа вана, инҷа баняша, инҷа меои, дарунтарак туалет чахай, размери ҳамиайда яхел. Меои инҷа, як хона, як хона, инҷа як хонаи квадрати майдак. Ина инҷа меои, инҷа меои, коридор, коридорро рост меои, инҷа дасти рост хона, ин хонаи калон, се ба шашаям пале, се ба ҳафта, шаша, инамтари. Ана ки бо исмтар меои, бо инаиҷам хонаи, инаи хонаи зал бигем. Ина инам чиёш гирифтаге, ҷидо ҷидо карда, мақсад ремонтай. Инаҷа мебинед, трезаи хонаи зал, инамиҷа пишти соҳибкорӣ, уна рӯ пару парки Фирдавсӣ. Инам треза шоӣ мекунӣ, парки Фирдавсӣ. Инаи поён дута институти соҳибкориву чим чизи дига. Ина та университет. Ина наосир рай калона нигоҳ мекунам, парки Фирдавсия. Ака, ман камерачӣ нестам, қана мефаҳмам, не ки бачени зур ҳастам, кардамш. Не, коридора ина бо обрат намерем. Не, коридора гуфтам ку, иш хона, ду хона ката ката, ина ду треза дора, як тавушу, як таиш, ҳама ҷура. Не, коридор ина бо обратно мистем да коридор меоем, дасти чап хонае, инҷа хонае. Ин хона чор ба чораам таре майдака. Инаи ваннаш гуфтам, иш туалет. Анаҷа меои, наҷаш коридор. Хуб, хулоса, дӯстон, наворро тамошо кардем, лайкҳоро фаромӯш накунед. Ана ҳамин хел квартираҳо бошад, ҳатман дар рақамҳои рӯи навор буда чӣ кор кунед, дӯстон, муроҷиат кунед. Мо дар хизмати шумо ҳастем. Каналҳои хубам ҳаст, Инстаграм беғарзагӣ ҳаст, дӯстон. Хонаҳои шуморо дар кор шавад, рафта аз наздик видеонавори зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. Ба шумо ташаккур, ки то ҳамин дам бо ман будед, наворро тамошо кардем. Ман аз миннатдор. То наворҳои оянда Худо ёру мададгортон бошад. Паноҳтон ба Худо, дӯстон.